салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. умедворам хуб ҳастед, сиҳат саломат ҳастед. ва банда имрӯз тасмим гирифтам ки видео кунам дар бораи баъзе келинҳо ва баъзе хуштоманҳое ки ба мо муроҷиат карданд аз рӯи ҳаёти онҳо, аз рӯи масалан шикояти онҳо ва саволҳои онҳо. имрӯз тасмим гирифтам ки ин видеоро пешкаши шумо кунам ва нафароне савол додед, метавонед аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед ва ба дигарон фиристонед. ва баъдан ҳаминро гуфтаниам ки бисёри шумо савол медиҳед ки чаро саволҳои мо ба тезтар ҷавоб намедиҳед. ба шумо гуфтаниам ки ана ҳамин саҳифаи ман ки дар омадед, бинед ана калимаи видеоро дидед, ҳамин калимаи видео навистагӣ дар поёни сурати ман ҳамин зер кунед. ҳамаи видеои ман қаторак меравад, видеои дигар кас намеравад ва шумо метавонед ки аз дохили видеоҳо видеои даркорӣ барои шуморо масалан ҳамона интихоб карда гӯш кунед ва ба саволи худ ҷавоб гиред. баъдан ҳаминро гуфтаниам ки зиёд саволҳо шудан аз тарафи баъзе хуштоманҳо, баъзе келинҳо, яъне ҳастанд ки хуштоманҳои золим дар зиндагӣ ки ҳаёт ва зиндагӣ масалан писари худро ё ки келинро масалан ниҳоят ба табоҳӣ мебаранд. ва ҳастанд келинҳое ки бетарбияву беимону беинсофу бесавод ки дар оила масалан доим нооромӣ ва ҷангу ҷидолро масалан пеш меоранд. ҳаминро бояд ба шумо фаҳмонам ки саволҳо оиди масалан чунин ҷангу ҷанҷолҳои оилавӣ, баҳсҳои оилавӣ зиёд шуданд ва ман ҳаминро гуфтаниам ки ҳамчун ҳуқуқшинос ба шумо фаҳмонданиам ки хато накунам дар як сол аз 6000 зиёд оилаҳои ҷавон дар Тоҷикистон хати талоқ мегиранд, яъне ҷудо мешаванд. аксарияти онҳо 3-4 фарзанд доранд. инро мане инро омори Тоҷикистон дар ахборҳо, дар масалан газету журналҳо мебарояд, мо мехонем ва мутолиа мекунем. омор нишон медиҳад. барои ҳамин бояд донем ки оила чизи муқаддас аст. оила бояд аз ҳама чиз боло бошад, аз мансаб, аз пул, аз мол, аз ҳама чиз бояд боло бошад. фарзанд ин тӯҳфаи парвардигор аст, аммо баъзеҳо ба қадри фарзанд намерасанд ва масалан баъзеҳо шикоят мекунанд ки онҳо масалан 3-4 фарзанд доранд ва шавҳарои онҳо масалан бо гапе модар карда ягон масалан кӯмак таъмин ба фарзандон намекунанд. хонаву дар нест. масалан келинҳо шикоят мекунанд дар як ҳавлӣ 3-4 келин, аз 3-4 келин 3-4 фарзанд, фарз кардем 15-20 набера, ҳар рӯз ҷангу ҷанҷол, хархаша. албатта ин оила ба харобӣ меравад, албатта ҷудогӣ мешавад. вақте ки дар як ҳавлӣ, дар як хона масалан 3 келину чанд набера бошад, аз куҷо дигар онҷо тинҷи оромӣ мешавад. баъзе келинҳо мегӯянд ки инҷо айби падару модар, яъне хусру хуштоман аст ки маблағи шавҳарои моро гирифта ба дигар корҳо харҷ мекунанд. аз рӯи ҳавас баъзеаш масалан 2-3 маротиба ба ҳаҷ меравад. аммо мо бехонаву бедар дар як ҳавлӣ 3-4 келин, 15-20 набера ҷангу ҷанҷол. ана баъд масалан байни ҳамонҳо мешавад ки ягон ташхати талоқ мегирад ё ки талоқашро медиҳад, 4 фарзанд дар миёнароҳ мемонад. агар ки ҳамон зан, ҳамон келин хонаи падару модараш обод набошад ё шароит надошта бошад, чӣ кор мекунад? ҳамон 3-4 фарзандро ба куҷо мебарад? як алименти ночизе ки 150-200 сомон медиҳанд, чӣ хел мерасонад ба ҳам фарзандон ки ҳозир як попӯши худаш 200 сомон аст? дар ин ҷо баъзе келинҳо ҳақ ҳастанд. чунин модарҳо бояд пеш аз ҳама вақте ки 3-4 фарзанд писар доранд, 3-4 келин доранд, пеш аз ҳама бояд ҳар яки онҳоро ба навбат ҷамъ карда пул ё замин ё хона гиранд. падар модар инро бояд фикр кунад. вақте падару модар аз писар пулро кашида дар дасташ мегираду умуман намемонад ки вай замин гирад, хона гирад, рӯз то рӯз фарзандон калон мешаванд, 4 келин, 20 набера, 3 писар. ана баъд ҷангу ҷанҷол ба миён меояд, баъд ҷудогиҳо мешавад, баъд кӯдакҳо ятим мемонанд, баъд судбозиҳо мешавад. албатта инҷа баъзе келинҳо ҳақ ҳастанд. чунки баъд вай духтар келин мебинад ки шароити хонаи падараш нест, маҷбур фарзандонро дар шавҳараш дода меравад. ба муҳоҷират меравад ё ягон ҷои дигар ё шавҳар мекунад. маҷбур аст чӣ кор кунад? аз маҷбурӣ
ҳамон фарзандонро мемонад. аз хурсандӣ не. ҳастанд ҳамин хел хуштоманои золим. пулҳои бачаҳоро гирифта намемонанд ки рӯз то рӯз ҳамон писараш обод шавад, хонаву дар дошта бошад, зиндагӣ алоҳида дошта бошад. ин аз бехирадӣ, бесаводӣ чунин хуштоманҳо аст. чунки вақте ки 4 писар, 3 писар ба 3 келину 15-20 набира дар як ҳавлӣ шуд, магар асаби хусуру хуштоман ором мешавад? аз куҷо ором мешавад? ҳар рӯз ҷангу ҷанҷол, халқаша, ҳар рӯз баҳсу мунозираву судбозию дигару дигар. ин ҳамаз аз бешуурӣ ҳамон хусуру хуштоман аст ки зиндагии фарзанди худро бо дасти худ вайрон мекунанд, набираҳои худро сарсону саргардон мекунанд. бигзор писарата зани дигар додӣ, келинат баромад рафт. магар зани дигари писари ту набираҳои туро хуб нигоҳ мекунад? асло нигоҳ намекунад. ҳар як фарзандро модари худаш нигоҳ мекунад. ягон моиндар меҳрубон шуда наметавонад. ин дурӯғ аст. касе мегӯяд ки моиндари фалонӣ хуб аст. на, ягон моиндари рӯи дунё ғайри фарзандаш фарзанди дигар касро ҳеҷ вақт меҳр дода наметавонад. ҳеҷ вақт меҳри самимӣ модариро дода наметавонад. ҳар кас мусалмон аст бояд ки гапи ҳақ занад. гапи дурӯғ задан лозим нест. баъдан масалан алимен мегӯянд, алимен ҳичи намешавад дар ин солу замон. баъзиҳо савол медиҳанд ки шароит надорем дар хонаи падаро, масалан ҷудо шудем, фарзанд дорем, чӣ кор кунем? вақте шароит надоред ба падараш биспор. дигар илоҷ надоред. агар падараш нигоҳу бин накард, маҷбур астед дар ятимхонаҳо бурда бо ариза муроҷиат карда дар ятимхонаҳо според, то ки онҳо бедарс намонанд, бетарбия намонанд. давлат онҳоро ғамхор аст, нигоҳу бин мекунад. дар ҳама давлат чунин ҳаст. мегузарем ба тарафи баъзе хуштоманҳо. баъзе хуштоманҳо мегӯянд ягон масалан камбудӣ дар рӯзгор нест, шароит хуб аст, аммо келинҳо ба гап намекунанд. баъзе келинҳо як насиҳат кунем мегӯянд ҷангу ҷанҷол мебардоранд, қаҳр мекунанд ё ки фарзандони худро бераҳмона мезананд. як марде аз бораи келинаш ба ман гап зад аз як ноҳияи дурдасти кӯҳистони Тоҷикистон. намегӯям номи ноҳияро, дар кор нест. ба иззати нафси касе намерасам. касе ки ба ман муроҷиат кард, гап зад, то худаш иҷозат натиҳад, ман ному насабашро дар интернет гуфтан ҳуқуқ надорам. касе ки ному насаби касеро масалан мегирад бе иҷозати он кас, ё видео карда мемонад, ё сурати онро мемонад, ин ҷиноят аст, ҷавобгарӣ дорад. баъзиҳо инро намедонанд. гирифта сурати касро ё ки видеои касро масалан видео карда дар интернетҳо мепартоянд. ин ҷазо дорад. мувофиқи кодекси гражданӣ, кодекси ҷиноятӣ ҷазо дорад. ҳатман ҳамон нафаре видео карда сурат мондааст ва ҷавобгарӣ кашида мешавад. инро на ҳар кас медонад. аммо мегӯяд ки келинҳо баъзиҳо гӯш намекунанд. насиҳат кунем, фарзандони худро зада хунхор мекунанд, хун мерезад аз гӯши онҳо, аз бини онҳо, раҳми мо меояд, намедонем чӣ кор кунем, ба куҷо муроҷиат кунем. баъзиҳо писарошон дар русия ҳастанд, баъзиҳо писаро дар ҳамон ҷо ҳастанд. агар хезад масалан ҷанҷол кунад ки занашро ки чаро фарзандонро мезанӣ, ҳатто тарафи модаратро гирифтӣ, ё ман ё модарат. ана чунин хеле келинҳо ҳам будаам. чунин келинҳо ман гуфтаниам ки аз дини ислом умуман дуранд. инҳо тарбия надоранд, инҳо имони инсоф надоранд. агар дар ҳақиқат доимо анами хел келине бошад ки бесабаб ҷанҷол кунад, доимо гап гардонад, кори хонаро накунад, фарзандони худашро бераҳмона латукуб кунад, маслиҳати ман ҳуқуқшинос ҳамин аст. дар асоси моддаи 60 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба суд муроҷиат кунед. ҳуқуқи модарӣ чунин келинро бекор кунед. дар федератсияи Русия бошад, дар Русия ҳам кодекси семейный кодекс ҳаст, моддаи 69 ҳаст ки ҳуқуқи модарӣ маҳрум карда мешавад. чунин модаре ки барои як проблемаи зиндагӣ, барои як баҳси хурдакаки зиндагӣ фарзандонро лату куб кунад, гӯшашро кар кунад, ё асабашро вайрон кунад, ё гум кунад, чунин модар чӣ лозим аст? инро худо намебахшад. вақте шумо мебинеду онро аз ҳуқуқи модарӣ маҳрум намекунед, худо намебахшад мора. барои ҳамин чӣ кор бояд кард? вақте ки як бор ду бор огаҳӣ медиҳед ки фарзандонро назан, инҳо хурд ҳастанд, инҳо бемор мешаванд, инҳо метарсанд. агар гӯш накард, марҳамат гиред, дар асоси моддаи 60 кодекси оила дар Русия бошед ё дар Тоҷикистон бошед, ариза ба суд диҳед оиди аз ҳуқуқи модарӣ маҳрум кардан.
ду се шоҳида мебаред, аризара месупоред, суд гирифта аз ҳуқуқи модарӣ маҳрумаш мекунад. лозим нест ин хел келине ки масалан ба воситаи кӯдаконро задан латукуб кардану дигаронро тарсонад. ҳеҷ вақт натарсед, ҳеҷ вақт мубориза набаред, ҷанҷол накунед. ҷанҷоли зиёдӣ лозим нест. вай аз бесаводӣ ҷанҷол мекунад, баҳс мекунад. чунин келинҳо тарбия надорад, вай модараш бетарбия аст, вай аҳлу авлодаш бетарбия аст. дар чунин оилаи бетарбия ба воя расидааст ва омада дар хонаи шавҳар чунин бетарбиягӣ мекунад. агар вай тарбия дошта бошад чунин келин, вақте ки хуштоманд ба фоидаи вай гап зад, фикр кунад ки вай ба фоидаи ӯ гап зад, раҳмат мегӯяд, ҳатто бахшиш мепурсад. ҳеҷ як хуштоману хусур асло намехоҳанд ки хонаи писараш вайрон шавад, фарзандони писараш ятим монанд, дарбадар шаванд. баъзе хуштоману хусурро чӣ қадар зур меояд ки маҷбур мешавад ки масалан ҳамун ҷавоб тиҳад. ҳамин хел келине ки масалан бо овози баланд дод мезанаду гап мегардонаду асаби хусуру хуштомандро вайрон мекунад. баъдан он вақт ки хусуру хуштоманд маҷбур мешаванд, масалан худро идора карда наметавонанд, дар ин ҳолат маҷбур мешаванд ки ҷанг болотар равад. барои ҳамин падару модарони азиз, пеш аз шавҳар додан ё ки зан додани ҳамин писаротон тарбияи дуруст диҳед. дар ин ҷо келинҳо ҳам айб доранд, аммо баъзе шавҳарҳои ҷавон ҳам айб доранд. нашъаманд ҳастанд, майнӯш ҳастанд, фарзандонро таъмин намекунанд, ё ки кор кунанд пула оварда дар модаро медиҳанд, аммо модаро фикри ояндаи он писарро намекунанд, на хона на дар. дар ин ҷо ҳам модарам айб дорад, шавҳарам айб дорад. шавҳар пеш аз ин бояд ки зану фарзандро таъмин кунад, ҳама тарафа таъмин кунад. ғайри ин май менӯшанд, нашъа мекашанд, мезананд, латукуб мекунанд, занро, фарзандро латукуби бераҳмона мекунанд. ин ҳама бисёр сабабаш аз дини ислом дур будан шудан аст. яъне тарбияи исломӣ надоранд. мумкин падару модари онҳо тарбияи исломӣ надорад. падару модар ки май нӯшад, наша бикашад ё май нӯшад, ё ки умуман аз намоз дур бошад, аз худо дур бошад, аз ҳадисҳо дур бошад, албатта писари вайам чунин мешавад, ё духтари вайам чунин мешавад, бетарбия мешавад. агар дур набошанд, масалан ҳамин сураи нисо дар қуръон гирифта як тарҷумаи онро гӯш кунед. сураи нисо яъне ин дар бораи занон аст. ин дар Мадина нозил шудааст. 176 оят дорад ва 24 рукӯъ аст. пурра содда дар ҳамин сураи нисо гуфта шудааст: занонро азият надиҳед, занонро азоб надиҳед. агар зане ки бо шумо адл накард, шумо ӯро таъмин кардед, зиндагии ӯ хуб аст, аммо адл накард, гӯш накард, доимо ҷангу ҷанҷолу доимо баҳсу муносира, мард дар ин ҳолат ҳуқуқ дорад зани дигар гирад, ҳуқуқ дорад оилаи дигар парпо кунад, чунки сабаб ҳаст, сабаби зиёд аст. барои ҳамин баъзе занҳо, баъзе келинҳо аро аз бе фарқ намекунанд. ягон ҳунар надоранд, ягон даромад надоранд, дар хона низ ягон пазандау дузандаи хуб нестанд, аммо забони оҳо 3 метр аст. агар хусур хуштомани ё шавҳар каме насиҳат кунанд, тамом, қасдашро ё аз кӯдакон ноболиғ мегиранд, ё ҷангу ҷанҷол карда бо овози баланд тамоми маҳалла овоз мегирад, ё даррав рафта дар суд ариза медиҳад, ё баромада меравад аз он хона, қаҳр мекунад: ба ман хонаи алоҳида гиред. ин ҷо бисёртар ҳамаш аз бетарбиягӣ аст. мо аввал бояд аз Аллоҳ битарсем, аз қонунҳои Аллоҳ битарсем. чӣ зан, чӣ мард, чӣ хусур, чӣ хуштоманд, чӣ хешутабор, камтар фикр кунем ки вақте ки вай оила фарзанд дора, фарзанди хурдсол дора, ояндаи он ятимон нашава гуфта фикр кардан дар кор, ояндаи он фарзандонро фикр кардан дар кор, тарбия додан дар кор, насиҳат кардан дар кор. бисёртар падару модар бояд келинҳоро тарбия диҳанд, насиҳат кунанд. аз сабабе ки озод мемонанд, насиҳат намекунанд, тарбия намедиҳанд, ана баъд дар хонаи шавҳар рафта маймунбозӣ мекунанд, ҳамаро ба дод меоранд. ғайри ин ман гуфтаниам ки нафаре ки агар ё шавҳараш масалан дар зиндагӣ зиёд шиканҷаю азияти зиёд медиҳад,
умуман имконияти зиндагонӣ кардан бо чунин шавҳар нест. инро бояд бидонед ки дар асоси қонун ба воситаи суд ҳал кунед. ҷангу ҷанҷол лозим нест. фарзандкушӣ лозим нест. кам набуданд зиёд модароне ки дар ҷумҳурии тоҷикистон фарзандони худро дар асоси ҷанҷолҳои оилавӣ дар об ғарқ карданд, дар дарьё ғарқ карданд, куштанд. онҳо делои ҷиноятӣ шуданд. баъзеаш дар маҳбас аз адои ҷазо дорад, баъзеаш худаш вафот кард, ҳамроҳи фарзандонаш худашро ғарқи об кард. бинед ба чӣ дараҷа масалан зиндагӣ, мо ҳам мефаҳмем зиндагӣ пастӣ баландӣ дорад. ҳамаи зиндагӣ пастӣ баландӣ дорад. агар шавҳари ту нашаман бошад, туро таъмин накунад, ба суд қонунан шикоят кун, аз он шавҳар ҷудо ша. фарзандонро имконият дошта бошӣ, гир алимент гир, дар ягон ҷо кор кун, ягон ҳунар дошта бошӣ, ҳунар омӯз, савод гир ва зиндагии худро масалан пеш бар то ба балоғат расидани фарзандон. агар ки бинӣ ки шавҳар бо ту зиндагӣ намехоҳад, бо зани дигар мехоҳад, шумо фарзандони хурдсол доред, дар ин ҳолат маҷбурӣ зиндагӣ кардан лозим нест. дар ин ҳолат низ бояд зану мард ҷудо шаванд. беҳудаву баҳуда ҷанҷол карда асаби кӯдакҳои хурдсолро вайрон кардан лозим нест. ҳамон марде ки зиндагӣ кардан намехоҳӣ, ҷанҷоли зиёд лозим нест. латукуб кардану хуншор кардани ҳамсар лозим нест дар назди фарзандои хурдсол. он фарзандо девона мешаванд, асабӣ мешаванд, касалманд мешаванд. вақте мард нахоҳӣ ба хубӣ, ба сухани хуб ҷудо шудан лозим. ҳар кас бо роҳи зиндагии худаш. ё ки зане ки нашуд ҷоҳил бошад, ба ҳеҷ як таъмин карданам, гапи хубам, сухани хубам, масалан ки инсон нашуд, адл накард, давом додан гирифт. зиндагӣ кардан дар кор нест бо чунин зан. аммо латукубам лозим нест. умуман латукуб кардан лозим нест. дар асоси қонунҳои дунявӣ ариза ба суд ҷудо, алимент ҳаққашро имконият дори мард ҳастӣ зиёдтар биде. агар қонун масалан гирем 1000 сомон ҷудо кард барои алимент, ту мард ҳастӣ, ту маъюм нестӣ, 2-3 сомон, 4 сомон биде дар як моҳ. барои кӣ метӣ? барои фарзанди худат метӣ. аммо баъзе падарон анам хел ҷудо мешаванд, ҳамон алиментро намедиҳанд. занҳо дар бадари суд сарсону саргардон барои гирифтани алимент аз фарзандонанд. дар сураи нисо гуфта шудааст, ҳаққи ҳамон фарзанди ятимро хӯрдан дар шиками инсон ба монанди алов месӯзад ва фардо рӯзи қиёмат рост ба дузах меравад. ниҳоят ҳаққи ятим хӯрдан ҷазои сахттарин аз гуноҳи азимтарин аст. ва баъзиҳо шикоят мекунанд ки шавҳарҳои онҳо зани дуюм доранд ё зани сеюм гирифтаанд, масалан даромади оиларо ё ки пасоб яке кӯмакпулие ки давлати Русия ба фарзандони онҳо медиҳад, онҳо барои зани дуюм харҷ мекунанд. шумо медонед ки вайро давлат барои ҳамон фарзандони зани якум дода истодааст, ба ному насаби онҳо дода истодааст. аз ҷиҳати исломӣ гирем ҳаққи онҳо аст, ҳаққи ҳамон фарзандо аст. бояд он фарзандо хӯранд ва я пӯшанд, ё ки дар ҳамон хонае ки зиндагонӣ мекунанд ҳаққи коммунал, газ, свет, об дода шавад, ҳеҷ боке надорад. аммо бояд дар ҳаққи ҳамон фарзандон харҷ шавад. вақте дар ҳаққи дигар зан харҷ мешавад, ё ки хусру хуштоман ҳар моҳ он пасобиро мегиранду худашон истифода мебаранд, аммо ба ин набираҳо умуман намедиҳанд, инро бояд донед ки фардо рӯзи қиёмат ҷазои сахттарин дорад. аммо баъзеҳоро дар ҳамин дунё ҷазо медиҳад. ҳаққи касро хӯрдан ин ҷазои сахт дорад. барои ҳамин эҳтиёт бошед. мо мусалмон ҳастем, мо инсон ҳастем, бояд бидонем. албатта дар асоси моддаи 34 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон моликияти муштараки зану шавҳар аст. вақте зану шавҳар дар як ҷо зиндагонӣ мекунанд, хона мехаранд, мошин мехаранд, дигар чиз мехаранд, ин моликияти зану шавҳар аст. аз зану шавҳар ҳисоб мехӯрад. вақте агар худо накунад ҷудо шудан, чӣ ба тариқи мусалмонӣ, чӣ ба тариқи дини дунявӣ, қонунҳои дунявӣ бояд ки ҳаққу ҳиссаи ҳар як кас ҷудо карда дода шавад. ҳаққи касе насиб намекунад, ё ба зан ё ба шавҳар. бояд қонунан ҷудо карда шавад. бояд дар роҳи ислом ҳам низ ин ҷудо карда дода шавад.
вақте ки агар занро тӯҳфа медиҳанд падар модар ё масалан хешу табор тиловории хонаву дар чизу чора дар вақти ҷудо мешавад, вай тӯҳфаҳои аз тарафи хешу табор падару модар ҳеҷ вақт тақсим карда намешавад. ин ҳам дар қонуни дунявӣ аст, ин ҳам дар ислом аст. чӣ хел вай тӯҳфаро дигар кас додааст? хусуру хуштоман ё шавҳар ҳуқуқи гирифтани вайро надоранд. ҳақ хӯрдӣ вай ҷазои сахттарин аст. Ин гуноҳ аст. гуноҳ аст. ғайри ин гуфтаниам ки баъзеҳо дар масалан ютуб ё дар дигар сайфҳои интернет диданд ки як келин бо хуштоман ҷанҷол карда дар навор гирифта тамоми дунё ин наворро дид. ба ман чунин савол медиҳанд ки кадоме аз онҳо ҳақ аст ба фикри шумо? ба фикри ман намедонам келини вай чӣ хислат дора ё хуштомани вай чӣ хислат дора ва намедонам онҳо барои чӣ ҷанҷол шуданд. як чизро мегӯям ки зиндагӣ беҷанҷол намешавад. дар хонаи падару модарам бошед, як гуноҳ кардед, бародар ё ки апа ё хоҳар ё модар падар як танбеҳ медиҳанд, як шапалоқ мезананд ё ки ягон сухан мегӯянд. аммо тоқат бояд кард. вақте гунаҳ кардӣ, вақте хатогӣ кардӣ, масалан то он дараҷае рафтӣ ки туро лат кардан, лату кӯб кардан, каме ҳам бошад масалан танбеҳ доданд. шарт нест ки дар тамоми дунё интернет да нишон тиҳӣ. ин шарт нест. фаромӯш накунад чунин келин ки бо писари ҳамон кас зиндагӣ мекунад, чӣ хелро барои шавҳараш нигоҳ мекунад ки модари шавҳарашро дар тамоми ҷаҳон нишон медиҳад ки хуштомани ман ганда аст, бо ман ҷанҷол кард. ва баъзе келинҳо бисёр аз худ рафтаанд. каме сухангӯӣ ба овози баланд ҷавоб медиҳанд. вақте овоз баланд мешавад, хуштоман сину сол рафтагӣ аст. хуштомани аз 40-50 боло аст. одаме ки сину солаш рафтааст, асабаш намебардорад. овози баланд дод задан овозаш намебардорад. ҳамон вақт хуштоман ё хусур худашро идора карда наметавонад. чӣ хел мегӯянд? дар қонун мегӯянд ки дар вақти ҳаяҷони рӯҳӣ. дар он вақт вай метавонад ки дар пешаш вай корд аст, қайчи аст, кавлез аст, дег аст, дар сари келинаш партояд ё дар сари набираш партояд аз қаҳр. чунки инсон дар вақти қаҳри сахт худашро идора карда наметавонад. сабабгори асосии ҳама ин ҷанҷолҳо бисёртар аз дини ислом дур будан аст. вақте намоз нахондӣ, вақте зикри Аллоҳ накардӣ, доимо дар даст телефон бошад, доимо сериал тамошо кардӣ, албатта шайтон шабу рӯз дар бари чунин инсон аст. шабу рӯз шайтон дар бари чунин инсон мешинад, мехӯрад, хоб меравад, вай шайтон дар бари ӯ аст. дар дохили ӯ аст. ва ӯро ҳамин хел мекунад ки ҷанҷола худаш мебардорад. ҳамин келин асаби хусур хуштомана вайрон мекунад. баъдан онҳо худро идора накарда ба ин синни сол мебинанд ки келин чӣ қадар сину солаш хурд аст, ба онҳо дод мезанад, ба овози баланд дод мезанад, гап мегардонад. асабӣ ки шуд хусур хуштоман худашро идора карда натавонист, баъд маҷбур аст ё лату кӯб кунад ё маъюб кунад чунин келинро, ё ки набирашро зада маъюб кунад. баъдан пушаймон мешавад чунин хусуру хуштоман, аммо баъд дер мешавад. вақте ки шайтон дар назди инсон бошад, дигар ба ҳама кор қодир мешавад инсон. васваса мекунад шайтон, ба ҳама роҳ меравад инсон. барои ин чӣ бояд кард? камтар бо телефон машғул шудан дар кор. телефон дар кор, барои ҳама телефон дар кор чизи хуб аст. як касалӣ, як беморӣ, ақаллан рафта натавонӣ, занг мезанӣ, як хештабори роҳдуриро мебинӣ, дар камера мебинӣ, дар видео мебинӣ, хурсанд мешавӣ. як маърака муҳим дар роҳи дур аст, наздикат мебинӣ, хурсанд мешавӣ. бисёр чизи хуб аст. аз фарзандат бохабар мешавӣ, аз падару модарат бохабар мешавӣ, дар куҷоанд, бо чӣ кор машғуланд. одамию дам гуфтаанд. инсон метавонад дар як лаҳза бимирад, нест шавад аз дунё. дар як лаҳза. мо абадан нестем дар ин дунё. дар ин дунё бинед ки чӣ қадар дунё солҳои охир ноором аст. 2 сол мешавад дар хоки Украина ҷанг аст. ҳазорҳо ҷавон ҷон доданд. аз 7 октябр дар сарзамини Фаластин, Изроил ҷанг аст. қариб 15,000 зиёд дар сарзамини Фаластин мусалмонҳо, кӯдакони ноболиғи бегуноҳ, занҳои бегуноҳ вафот карданд. ҳар рӯз мебинем дар амин ютуб, дар ахборҳо, дар рӯи дунё баъзе шаҳра нимаша об бурд, нимаш тай хок монд, нимаш замин кафи дар омад, нимаш дар заминҷунбӣ ба хок яксон шуд. мардум, ба шумо чӣ намерасад?
ба ҷои як худо гӯед, як зикри аллоҳ кунед, намоз хонед, як товба кунед ки гуноҳҳои моро худованд бибахшад. ғайр аз худованд ҳамаи мо гунаҳгорем. чӣ пирем, чӣ ҷавонем, гуноҳ мекунем, хато мекунем. аммо бояд ки мо рӯз то рӯз назди Аллоҳ фақат намоз хонем, зикр кунем, тавба кунем, то ки гуноҳҳои мо бахшида шавад. мо бояд гуноҳҳои нав накунем, ҷиноят содир накунем. барои ҳамин инқадар дунё ноором аст, аммо оилаҳое ки як оилаи хурд аст ноором аст. аз рӯи ки? аз рӯи як келини бемаданияти, бетарбияи, бесавод. агар чунин келине ки умуман гӯш намекунад, шароити хуб дорад, аммо ман гӯш намекунад, худписандӣ мекунад, гапгардонӣ мекунад, овози баланд доду вой мекунад, дар назди ҳамсоё шану шарафи инсонро пас мезанад. ба фикри ман агар шавҳараш ӯро гӯяд ва гапи шавҳар низ накунад, дигар чунин келин лоиқи нест ки дар он хонадон бимонад. бе ҷангу ҷанҷол, бе латукуб ҷавобашро додан лозим. чӣ ба тариқи динӣ, чӣ ба тариқи дунявӣ, ба воситаи суд ариза метиҳед, ҷудо мешавед. тамом. вақте ки аз ҳад гузарон, рӯз то рӯз ба ҷои ислоҳ шавад, бадтар шавад, насиҳатро гӯш накунад. асаби одам ҳам оҳан нест? чӣ хусур, чӣ хуштомад, чӣ шавҳар, онҳо ҳам асаб доранд. оҳан нест асаби онҳо. агар аз ҳад гузарад, рӯз то рӯз ислоҳ нашавад, тавба накунад, ба роҳи нек наравад, лозим нест чунин келин. ба хубӣ ба нағзӣ ҷавоб додан дар кор. ҳайф кардан дар кор нед он дастонро ки ӯро латукуб мекунед. ин дар назди қонун ҷавобгарӣ дорад. боз латукуб кардан барои ҳамин лозим нест. латукуб кардан лозим нест. ҳақорат, ҷангу ҷанҷол лозим нест. ариза дар суд, ҷавоб развод, талоқ. ба тариқи мусалмонӣ ҷавоб талоқ. тамом. ғайри ин баъзе падару модарон низ бояд фарзандонро аҳамият дод, писаронро аҳамият дод. ховай 4 фарзанд дорад, ховай 5 фарзанд дорад, ховай алоҳида зиндагӣ мекунад. насиҳат бояд кард. зиндагӣ чизи муқаддас аст. ҳурмати эҳтироми зану шавҳар дар ҷош бошад. фарзандонро нигоҳубини хуб кунанд. тарбияи падару модар доимо барои духтар ё писар лозим аст, барои фарзанди духтар ё писар доимо лозим аст. на ин ки шавҳар додам, шавҳараш медонаду хусуру хуштоманаш. на. падару модар доим бояд аз духтар хабардор шаванд вай дар чӣ ҳолат аст, чӣ хеле хислату чӣ хеле рафтор дорад дар оила. баъзе келинҳо ки шабу рӯз саг бар ин меҷаканд, кори хона намекунанд, 24 соат дар даст телефон доранд. баъзе аз шавҳараш дар Россия бошад, 12 шаб дар телефон мешинад, суҳбат мекунад. баъд хусуру хуштоман дар пешаш бошад, гап занад, ба онҳо намефурад. онҳо мехоҳанд танҳо бошанд, дар он хона хусуру хуштоман набошад, хештабори шавҳар набошад. чунки вай озод, чӣ хеле хоҳад, ба кӣ хоҳад, нисфи шабам бошад, гап задан гирад, суҳбат кунад. а баъзеаш шавҳараш дар пешам бошад, саҳар кор меравад, бегонӣ меояд, аммо намехоҳад ки ҳамон хуштоман дар пеши вай бошад, чунки халал мерасонад ба корҳои ношоистаи вай. вақте мебинад дар телефон 24 соат гап мезанад, гапҳои беҳуда, намоз намехонад, зикри алло намекунад, фарзандонашро тарбия намедиҳад, фарзандонашро латукуб мекунад. хуштоман ки гап зад, хуштоман ганда. барои ҳамин намехоҳад ки хуштоман бо ӯ зиндагӣ кунад, дар хонаи ӯ бошад. сабаби асосӣ бисёр келинҳо намехоҳанд ки хуштоман дар хона бошад, ана ҳамин аст. чунки мехоҳанд озод бошанд. вақте хуштоман дар хона бошад, намоз хонӣ, зикри аллоҳ кунӣ, кори хоната кунӣ, фарзандоя нигоҳ мекунӣ, магар озод нестӣ? озод ҳастӣ. аммо аз корҳои беҳудаву ношоистае ки ба ту зарар меоранд, ту гуноҳ мегирӣ, аз ҳамон корҳо агар хусуру хуштоман туро насиҳат кунанд, баъд чунин келинҳо девона мешаванд. барои ҳамин намехоҳанд хусуру хуштоман дар хонаҳо бошанд, чунки аниқ медонанд ки онҳо ҳақиқатро ба шавҳарҳо, ба писарони худ мегӯянд ё ки худи онҳоро насиҳат мекунанд. онҳо намехоҳанд. барои сабаб ҳамин аст. ғайри ин нафароне ки дар навор дидеду ҳамон келину хуштоманро мондед, ман айби асосии онҳоро намедонам, аммо хуб нашуд ки тамоми дунё дид. умуман хуб нашуд. шаъну шарафи инсонро пас задан ин кори хуб нест. ин дар қонун ҷиноят аст, ҷазо аст.
аммо худо яккау ягона аст, бахшояндаву ниҳоят меҳрубон аст. вақте ҷанҷол дар оила шуд, бахшиш шавад аз тарафи хурд ё калон бо ниҳоят кори хуб аст. шайтонро меронанд. шайтон дар кадом хона бисёр меистад? дар хонае ки музика, ҳофизӣ, мусиқӣ баланд бошад, доимо суратҳои зиёд бошад. ҳамон хонавода намоз նախонад, зикри Аллоҳ накунад, Қуръон нахонад. шайтон доимо дар он хонадон аст. шабу рӯз дар он хонадон аст. вақте ки дар хона намоз мехонанд, зикри Аллоҳ мекунанд, Қуръон мехонанд, шайтон дар пушти дар мегирияд, мебарояд, наметонад дар омада он хона. гӯш мекунад ки овози Қуръон омада истодааст, гӯш мекунад ки овози ояте омада истодааст ё намоз хонда истодаанд. шахсе ки доим намоз мехонад, шайтон наздик намешавад. ӯ аз бисёр кори бад дур мешавад. анами сабаби ҷанҷолҳо ҳама аз бенамозӣ аст. фаромӯш кардани худованд аст. тарбияи исломӣ надоштан аз хонаи падару модар аст. инро бояд бидонед. баъдан баъзе занҳо, баъзе келинҳои ҷавон, эҳтиёт бошед. оила муқаддас аст. тоқат кунед, сабр кунед, фарзандонро ба воя расонед. 90%, 80% фарзандоне ки бепадар масалан тарбия меёванд ё бемодар тарбия меёванд, бовар кунед онҳо, аксарияти онҳо ҷиноят содир мекунанд, ё дузд мешаванд, ё масалан қотил мешаванд, одамкуш мешаванд. масалан ки дар кӯдакӣ мумкин ниҳоят нисбати онҳо бераҳмӣ рафтор кардаанд, психикаи онҳо вайрон шудааст, асаби онҳо вайрон шудааст. онҳо ба ҷиноят зиёд даст мезананд. фикри ояндаи фарзандонро бояд кард. ягон падар, модари угай ба фарзандон меҳри самимӣ дода наметавонад ғайри падару модари худ. барои ҳамин ба умеди як алимент нашавед. алимент ҳичи намешавад дар ин солу замон. баъзе падарое ки аз худо бехабар ҳастанд, ҳамон алиментро низ намедиҳанд. зиёд инсонҳо ба ман муроҷиат мекунанд. тӯли 1 сол 2 сол алимент намебинем. дар бадари суд гашта истоданд, сарсону саргардон. чунки вай падар ё падару модари вай аз дин бехабаранд, мусалмон нестанд. ҳамон набераҳои шумо, фарзанди шумо бе суд, бе қарори суд бояд таъмин кунед. сураи нисоро гӯш кунед, тарҷумааш ҳаст, гӯш кунед, баъд мефаҳмед. аз куҷо худро мусалмон мегиранд, риш мемонанд, сала мемонанд, сатр мепӯшанд, ҳиҷоб мепӯшанд, аммо дили онҳо, дохили даруни онҳо мусалмонӣ нест. раҳм нест, шафқат нест, сабр нест, эҳтирому ҳурмат нисбати калонсоло нест. баъзеш сатр ҳиҷоба мепӯшона, мепечона. ҳамин занҳои ҷавон, келинҳои ҷавон дар кӯча мебинӣ, мегӯӣ аинда хубтар нест. дар хона медароӣ, тамоман хуштомана писа намекунад. як пиёла чой дар пешаш намемонад. як курпача намеандозад ки ҳамин хуштомани ман аст, ҳамин шавари мана ба дунё овардааст. ман аз рӯи писари ҳамин зиндагӣ хуб дорам. зиёд мебинам дар оилаҳо чунинҳоро. садқаи ҳамон сатр шавад чунин инсон. баъзеаш росту дурӯғ намозро намедонад, дар рӯи ҷойнамоз мешинад. ҳамин шавҳар ай кор омаду худашро нишон медиҳад, дар рӯи ҷойнамоз мешинад. агар ҳамон намоз агар 5 дақиқа бошад ё 10 дақиқа, дар 2 минут, дар 2 дақиқа тамом мекунад, мехезад, пеши шавҳар худашро нишон медиҳад ки ман намоз хондам, ман намоз мехонам. дар асл бовар кунед, зиёд инсонҳо мегӯянд дур ҳастанд аз намоз, аз худо дур ҳастанд, аз зикри Аллоҳ дур ҳастанд. аз ҳамон киное ки 3-4 серия дар як рӯз тамошо мекунад, агар зикри Аллоҳ кунад, тасбеҳро гирад ё як саҳифа Қуръонро хонад, ба ҳамаи забонҳо Қуръон ҳаст, узбекӣ, тоҷикӣ, англисӣ, русӣ, ҳама. рӯзе як саҳифа Қуръон хонад, барои вай фоида аст. аммо ӯ савод надорад, маданият надорад, модари ӯро тарбия надодааст. ӯ аз дузах бехабар аст, аз азоби дузах бехабар аст, аз ҳамон қиёмат бехабар аст. умуман хабардор над. фикр мекунад ӯ як умр дар дунё мемонад. фикр намекунад як кӯча мебарад, а он тараф мурдаша меёранд. чунин фикр нест дар сари баъзеҳо. агар бигзор кино ҳам тамоша кардӣ, дар як рӯз як серия тамошо кун, боқӣ монда вақти худро дар хондани Қуръон, намоз, зикри Аллоҳ гузарон. фардо рӯзи қиёмат аз он кино намепурсанд. бовар кунед. инро бояд бидонед, духтаро, занҳои ҷавон.
фардо рӯзи қиёмат аз он ватсапу имо намепурсанд, тикток. падилица мекунед ин адваята як рӯзи ҷумъаро ҳама табрик мекунед, аз саҳар ки телефона мебинӣ фақат рӯзи ҷумъа муборак меояд. масалан ман чандин бор таъкид карда гуфтам ки ба чунинҳо дода нашавед. ҳамин аз рӯи расми исломи мо нест. рӯзи ҷумъа рӯзи бузург аст, аммо ҳеҷ вақт саҳобаҳо ё ки фариштаҳо якдигарро табрик намегуфтанд. инро агар таърихи дини исломро бидонед, бояд бидонед. ҳеҷ вақт табрик намегуфтанд рӯзи ҷумъаро. дар рӯзи ҷумъа хайру саховат мекарданд, суханҳои хуб мегуфтанд, шишта қуръонхонӣ мекарданд, намозхонӣ мекарданд. масалан ба якдигар дуои нек мекарданд. дуоҳои нек мекарданд. табрик кардан набуд. аммо мебинӣ 24 соат дар даст телефон доранд. доимо гап. ҳамон гап. хо ба хола, хо ба апа, хо ба модар, хо ба дугона гап мезанӣ. як рӯз ҳами хелшину соатҳои гап задагита ҳисоб кун. чанд соат гап задӣ. ана дар ҳамун соатҳо шину як забон омӯз. чӣ қадар омӯхтӣ? ё қуръонхон, чӣ қадар чанд саҳифа хондӣ? ё як ҳунари дузандагӣ, пазандагиро ёд гирифтӣ? кани кадомаш ба ту фоида дорад? фоидара аз зарар баъзеҳо ҳис намекунанд, чунки савод надоранд, ақл надоранд, тарбия надоранд. барои ҳамин гуфтаниам ки зиёд саволҳо шуд дар бораи оиладорӣ, чӣ хусро, чӣ хуштомано, чӣ келинҳо, чӣ шавҳарҳо муроҷиат карданд. аз ҷиҳати ислом ҳам савол доданд, аз ҷиҳати қонун ҳам. дар қонун ҳамин аст. ҳамин кодекси оила ҳамашро гуфта шудааст. дар дини ислом сураи нисо дар бораи ҳаёту зиндагии занҳо, фарзанд, ятим ҳамашро гуфта шудааст. марҳамат бинед, дар ютуб гӯш кунед, истифода баред. ғайри ин гуфтаниам ки нафароне ки дар комментарияҳо гапҳои пасту баланд мезанед, инро бояд бидонед ки ин ҳам гуноҳ аст. дар ҳаққи касе гапи бад задан бовар кунед гуноҳ аст. инсонро агар нашиносед, аз наздик надонед ё шиноседам дар омма нисбати ӯ гапи ҳарфи бад задан гуноҳ аст. мебинем солҳои охир зиёд мардҳо, ҷавонҳое ки ба ман савол медиҳанд, апа, хола, ҳамин баъзе занҳои тоҷик, духтарои тоҷик ҷавонанд, дар интернет баромада тани урён, яъне луч худашонро нишон медиҳанд, гапҳои қабеҳ мезананд. оё дар қонун ягон ҷазо ҳаст нисбати чунинҳо? дар қонуни ислом ҳаст. албатта ҳаст. аз сабабе ки намедонам онҳо падар доранд надоранд ё хештабур доранд надоранд, дар қонуни ислом гуфта шудааст, ҳатто дар сураи нисои ҳамин қуръони карим гуфта шудааст ки вақте ки хоҳари ту, зани ту масалан бемаънӣ мешавад, зинокор мешавад. зино ба маъне нест ки ба як мард рафту масалан ҳамхоба шуд. зино анамоне ки 1 кило косметика мекунад, дар экран хуча калон нишон метиҳад, лабҳоша турба мекунад, танаш луч аст, танаша ҳама мебинанд, миллионҳо мардҳо мебинанд, ҳасуд мехӯранд. анаму зино аст. чӣ аст агани вай? анаму зино аст. агар миллион просмотр гирад, миллион мард дид, вой бар ҳоли он зан. ва ҷазоро на ин ки дар он дунё сахттарин мебинад, рост дузах меравад. дар ҳамин дунё чунин занҳо, духтарҳо дар ҳамин дунё ниҳоят ҷазои сахти аллоҳда гирифтор мешаванд. вае бемор мешавад ки беморияш табобат намеёбад. вае ки садама мешавад, ҷо ба ҷо мемирад. вае ки ба об ғарқ мешавад. албатта ҷазо дорад. ваеш ки ҷазо дар ин дунё нагирифт, дар он дунё ҳатман сангинтарин ҷазоро мегирад. аммо дар сураи нисо гуфтааст ки агар хоҳару апа ё модари шумо ё зани шумо зинокор шуд, масалан бемаънӣ шуд, 4 мард аз ҳамон оила, ё падар, ё ака, ё додар, ё тағоӣ, ё амак, ё бачаи амак, ё бачаи хола, 4 мард шоҳид мешаванд. ҳамонро як бор мегӯянд ки назди Аллоҳ тоба кун, худованд бахшоянда меҳрубон аст, аз ин хислати бад, рафтори бад баргард. агар тавба кунад, худованд ӯро мебахшад. пасттарин зану духтар агар бошад, ҳамин қадар ҳамин хел масалан рафторҳои зиёд масалан гунаҳкорона карда бошад, ниҳоят гунаҳҳои азим карда бошад, вақте вай дар назди ҳамон 4 нафар марди хешовандонаш тавба кунаду дигар даст ба ҳамон корҳои қабеҳ назанад, худованд ҳатман ӯро мебахшад.
барои ҳамин агар мегӯяд тавба накунад ӯро дар як хона маҳкам кардан лозим бо қонуни ислом. дар қонуни дунявӣ гуфта шудааст ки шаъну шарафи масалан занҳои тоҷикро баъзеҳо паст мекунанд, баромад мекунанд тани урён, либосҳои масалан бемаънӣ, гуфторҳои бемаънӣ. як бор гуфторҳои онҳоро гӯш кунед, баъзеҳош сигарет дар парайдаҳанд ё ки бесигаретам гапҳои ниҳоят бешармӣ мегӯянд. ин албатта шаъну шарафи зани тоҷикро паст мекунад. дар ин бора шумо бояд нафароне ки мехоҳед фаҳмидан ба кумитаи занҳои ҷумҳурӣ ё кумитаи занҳои ҳамун ноҳия вилоят муроҷиат кунед. оиди анаму зан як бор ба хонашон рафта як масалан гуфтугӯ кунад, фаҳмондадиҳӣ кунад. ту як зан як духтари тоҷик ҳақ надорӣ, ҳуқуқ надорӣ. дар интернет миллион одам аз дигар давлатҳо тамошо мекунанд, шаъну шарафи тоҷика паст кунӣ бо гуфтору рафтори қабеҳат. вақте як рафтору гуфтори хуб дорӣ, аҳсан, як чизи фоиданок пеш меорӣ, баръакс мефахрем ба чунин занҳо духтарҳо ки вай тоҷик аст. аммо ба баъзе занҳои тоҷик ки ҷавон ҳастанд ё пир ҳастанд, дар ҳамин интернетҳо як кило косметика карда худро нишон метиҳанд, меҷунбонану либосҳои луч мепӯшанд. гуфтанӣ ҳастам ман ҳамчун модар, ҳамчун бибӣ. дар ҷавонӣ кардед, сину сол рафта истодааст. тавба кунед, назди аллоҳ тавба кунед. ҳолеам дер нашудааст. аз ин роҳ баргардед, ҳатман пушаймон мешавед. ҳатман сахт пушаймон мешавед. бовар кунед, баъдан духтарои худро тарбияи сахт бояд дод дар оила. духтаре озод бошад, падару модар аҳамият надиҳад, ба ҳамин роҳ меравад. фардо рӯзи қиёмат падар, бародар, агар ки падару модар набошад, тағо, амак, инҳо ҷавоб медиҳанд барои чунин хоҳар, чунин зан, чунин апа, вақте ки ӯ аз доираи дини ислом дур бошад. барои ҳамин ҳам аз ҷиҳати ислом, ҳам аз ҷиҳати қонунҳои динӣ бояд тарбияи хуб ба фарзандон диҳем. ва келинҳое ки агар аз ҳад гузаштаанд, масалан дар зиндагӣ доим ҷанҷолу беҳурматию умуман ислоҳ намешаванд, ба тариқи суд бе ҷангу ҷанҷол ҷудо кардан лозим. ё домодҳо ки агар масалан дар зиндагӣ доимо ғаму дардро пеш биёранд, проблема пеш биёранд, яъне ислоҳ нашаванд, ба чунин шавҳарам умрро хазон кардан лозим нест. мо дар дунё як бор зиндагӣ мекунем, як бор меоем меравем. умри инсон кӯтоҳ аст, бениҳоят ки кӯтоҳ аст. ба қадри якдигар бирасед. хубӣ кунед, нағзӣ кунед. дар ин дунё фақат хубӣ нағзӣ мемонад. рафтори хуб, гуфтори хуб, тарбияи хуб ба фарзандон фардо рӯзи қиёмат дар дафтари аъмоли мо навишта мешавад. вой бар ҳоли вай инсонҳое ки дафтари аъмоли онҳо ба дасти чапашон дода мешавад. кӯшиш кунед дар аз рӯз як хубӣ кунед ки дар дафтари аъмоли шумо навишта шавад. хоҳиш мекунам вақте видеоро тамошо мекунед, падилитса кунед гуфти русо, фиристонед ба дигарро. шояд аз ҳамин гуфтаи ман нафаре аз роҳи бад баргардад. шояд оилае масалан ором шавад. барои ҳамин видеоро падилитса кунед, лайк гузоред, то ки видео дар саҳифаҳои ютуб паҳн шавад, дигарон бубинанд. ман намегӯям фақат келинҳо гунаҳгоранд. ҳастанд келинҳои гунаҳгор, хуштоману хусури гунаҳгор, ё бародару додари масалан шавҳар, ё хоҳару апаи шавҳар дар зиндагиҳо дахолат мекунанд. аз сабаби дахолати онҳо зиндагӣ вайрон мешавад, фарзандон ятим мемонанд. аммо онҳо дар ин дунё, дар он дунё ҷавоб медиҳанд. ҷавоб нододан илоҷ нест. барои ҳамин касе дар ҷавонӣ чӣ хатокорӣ кард, гунаҳкорӣ кард, масалан дигар ба роҳи нек рафтан дар кор, тавба кардан дар кор, зикри аллоҳро зиёдтар кардан дар кор, намоз хондан дар кор, то ки фарзанди ту аз ту тарбия гирад, то ки дугонаи ту, ҳамсояи ту аз ту тарбия гирад, то ки рафиқи ту туро бинад, аз ту тарбия гирад. ба рафиқи бад гаштӣ, ба дугонаи бад гаштӣ, ҳатман ба роҳи бад меравӣ. баъзе падару модар аҳамияти ҷиддӣ намедиҳанд ба писарон духтарон, ба рафиқи бад, ба духтарои бад дугона мешаванд. ана бад мегӯянд ки 15-16 сола духтараш гум шуд. барои ҳамин эҳтиёт бошед. ҳама чӣ вобаста аз падару модар аст. дар амони аллоҳ бошед. саволҳо бошад дар поёни комментария нависед. рақами ватсапи худро мемонам, хоҳиш мекунам занг назанед. фақат нафароне ки ниҳоят заруру маҷбур ҳастанд дар ватсапи ман галасавой равон кунанд. вақт шуд гӯш мекунам.
ва маслиҳаташ медиҳам. ман фақат дар канали ютубам бепул ройгон анами хел видео карда ба шумо пешниҳод мекунам. фақат дар канали ютубам ба хотири шумо мардум, ба хотири халқ, барои савоб. чӣ саволе медиҳед? зиндагӣ аст, қонунӣ аст? ман ба саволҳои шумо кӯшиш мекунам саломатӣ дошта бошам, вақт дошта бошам. анами хел видео карда ба шумо пешниҳод мекунам. дар амони аллоҳ бошед. худо ҳофиз.